як манбаъ аз беморхонаи марказии ноҳияи шаҳри Тус ба пресс-тиҷӣ хабар дод ки дирӯз як корманди кумитаи идораи замини ин ноҳия худкушӣ кардааст. ӯро дар хонаи иҷорааш овехта пайдо кардаанд. аз кумитаи идораи замини вилояти Хатлон низ ин хабарро тасдиқ карда гуфтанд ки имрӯз ҷанозаи ӯ баргузор мешавад. як манбаи боэътимод аз ин кумита гуфт ки марҳум мушкилоти оилавӣ надоштааст, вале ҳанӯз сабаби даст ба худкушӣ заданаш маълум нест. аз ин нафар Фирӯз Ҳурматов ном бурда мешавад ки ба ҳайси муовини раиси кумитаи идораи замини ноҳияи шаҳри Тус фаъолият мекард. то ҳол сабаби даст ба худкушӣ задани ӯ маълум нест. мақомоти қудратӣ ҳам дар ин росто то ҳол изҳори назар накардаанд. Фирӯз Ҳурматов, корманди кумитаи идораи замини ноҳияи шаҳри Тус, аз пайвандони Фатҳулло Ҳурматзода, раиси кумитаи идораи замини вилояти Хатлон аст. Фирӯз Ҳурматов оиладор ва соҳиби 4 фарзанд будааст. ин ҳам дар ҳолест ки ҳанӯз 11 феврали соли ҷорӣ Хушқадам Нодиров, раиси ҷамоати деҳоти Ҷуран Назарофи ноҳияи шаҳри Тус низ даст ба худкушӣ зада буд. Ҷаббори Ғафур, раиси ноҳияи шаҳри Тус, дар охирин нишасти хабарии хеш гуфта буд ки ин аввалин худкушӣ дар соли 2022 аст. ӯ сабаби худкушии раиси ҷамоатро мушкилоти оилавӣ гуфта буд. Хушқадам Нодиров, раиси ҷамоати деҳоти Ҷуран Назаров, аз мушкилоти оилавӣ даст ба худкушӣ задааст. дар соли 2021 се ҳолати худкушӣ дар ноҳия сабт шудааст. ин аввалин худкушӣ дар соли 2022 аст, таъкид карда буд вай. Хушқадам Нодиров, раиси ҷамоати болозикр ки даст ба худкушӣ зад, 34 сол дошт ва соҳиби 4 фарзанд буд.